салом мухлисони беҳтарини дунё. барса дина шаб ҷафида се холи худро аз атлетик гирифт. аввалан биёед дар бораи бозӣ гап мезанем, ки беҳтар бозӣ кард ва ки бадтар, ва чи ба мо писанд нест ва чиро бояд дар ин бозӣ беҳтар кунем. аз шумо лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати АТЛЕТИК мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. барои дастгирии мо ва тез баромадани видео ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди БАРСА соҳиби 6,500 рубл шавед. дастгирии шумо, пешравии мо. барои интихоб кардани состави асосӣ Кикия Сетьен камтарак риск кард. хати ҳимоя ба нусхаи ҳимояи бозии пешина буд. дар умум дигар вариант нест охир. намешад ки Умтити Сусдавро бар зидди Вилямси тездав монанд. дар хати ҳимоя дар ин бозӣ шанс ба Артур афтод. Ракитич ба истироҳат рафт, ба ҷои ӯ Артуро баромад. бедеи он хати ҳимоя он қадар нақши асосиро бозӣ намекард. дар ҳамла бошад Антуан Гризман баргашт дар бари Месси ва Суарес, ки ӯ боз дар состави асосӣ афтод. Месси бошад тамоман истироҳат намекунад, а Луис бошад дар майдон аст. фарқ надорад ӯ дар формаи хуб аст ё ин ки не. айни ҳол вақте нест ки ҳар гуна бозингаронро дароварда состави беҳтаринро интихоб кунем. як хатогии дигар метавонед фикри қаҳрамон шуданро аз ёд бароред ва ба ин ам скамейкаи ивазшавандагон кӯтоҳ аст. дар он ҷо бисёртар бозингарони ҷавон аз барса беҳузур доранд ва ҳама ин риск аст. Сетьен бошад намехоҳад рисковат кунад, лекин чӣ хеле ки мо дар кор мебинем, риск як хел вақт ба мо натиҷа меорад. чӣ хеле ки мо аллакай одат кардаем, рақиб дар ин хел бозиҳо ягон чизи нав нишон намедиҳад. бо тактикаи ҳамавақтаи худ 4-4-2 бозӣ мекунад. ин модели ҳимоявӣ мебошад то ин ки гол сар надиҳӣ. агар боз ба ту бахт хандад, дар вақти контрҳамла метавонӣ гол ҳам занӣ. барои ҳамин дар ин хел ҳолатҳо барса бозиро идора мекунад ва танҳо ӯ медонад ки чӣ хел ин бозиро гузаронад. мушкили дар он аст ки дар вақтҳои охир барса моментҳои нав ба нав тайёр карда наметавонад. ҳатто ба дарвоза зарбаҳо намераванд. аз 18 зарбаи задашуда танҳо 4-8 ба дарвоза рафтааст. месси бошад аз мавқеъҳои хуб аз зарбаи ҷаримавӣ гол зада наметавонад. дар вақти Эрнесто Валверде ин хел мушкилӣ набуд. мумкин ҳама ин аз хастагӣ вобастагӣ бошад. месси тару тоза ба ҳама хатар аст. дар вақти будани Валверде ӯ дар майдон пиёда мегашт ва он қадар корам надошт. барои ҳамин аз контрҳамлаҳо ва зарбаҳои ҷаримавӣ хуб истифода мебурд. акнун бошад ҳозир кори ӯ дар майдон нисбат ба аввала зиёд шудааст. барои он ки даста прессинг мекунад, барои прессинг кардан давидан лозим аст ва боз қариб 3-4 рӯз пас барса бозӣ дорад. ҳамин хел мешавад ки Лионел Месси истироҳат намекунад ва дар майдон натиҷаи беҳтар худро нишон додан наметавонад. ва бале, чӣ хеле ки Сетьен составро интихоб накунад, дар вақти будани Месси ва Суарес дар вақти ҳимоя кардан мо схемаи 4-4-2-ро мебинем. мо метавонем аз ин чиз гурезем агар рақибро дар нимаи майдони онҳо прессинг кунем, лекин ин чиз на ҳамавақт рух медиҳад ва шумо медонед барои чӣ. дар ин бозӣ Видал тӯбро хуб идора карда наметавонист, дар ҳоле ки ӯ зиёда аз як сол мешавад ки дар барса аст ва бояд ба ин мушкилӣ рӯбарӯ нашавад. ба Артур бошад дар вақти овозҳои трансферӣ шанси муҳим додан, лекин ӯ инро истифода бурда натавонист ва бозии ӯро дар якум тайм баҳои баланд дода намешавад. ҳатто агар ин овозҳо ҳам бошад, ба ин хел бозие ки ӯ шаб нишон дод, Ювентус метавонад аз ӯ даст кашад. даста дар муддати дароз якум тайми бадтарини худро гузаронд ва Сетьен бошад шикоят мекунад ки рақибон бар зидди дастаи ӯ фақат ҳимоя мекунанд ва мушкил аст ҳимоя онҳоро кушодан. лекин ман дар ин шикоят ягон чизро намефаҳмам. барои он ки аз 10 даста 9 бар зидди Барселона бо ҳамин схема бозӣ мекунанд, махсусан дар Камп Nou. ва чӣ хеле ки мо мебинем, роҳи кушодани ин схема вуҷуд дорад. агар мо бозингарони афгоршудаамонро гирем ва бар ивази онҳо бозингарони ҷавони тару тозаро сар диҳем, то онҳо ин автобусро девона мекунанд. Бускетс дар ин бозӣ корти зард гирифт ва дар бозии оянда бо Селта бозӣ нахоҳад кард. бе Де Йонг будем, акнун бе Бускетс бозӣ мекунем. вале ҳаст Ракитич ки ӯ дина шаб Бускетсро иваз намуд. ман дар ин ҷо ба шумо дигар чизро мехоҳам фаҳмонам. шумо дидед баъди даромадани Рики Пуч ва Ансу Фати ба майдон даста беҳтар шуд. динамика ва ҳаракат чӣ қадар илова шуд. агар Сетьен боз Брейтветро бар ивази Суарес сар медод, ҳатто тасаввур кардан даҳшатнок аст. лекин як хел вақт ман дар фикр мезанам ки Луис бозингари ивазнашаванда аст, ҳам дар будани Валверде ва ҳам дар будани Сетьен. чӣ хеле ки шумо медонед, ман интизор будам ки Сетьен дар вақти соз будани Суарес ва Месси чӣ кор мекунад. ана марҳамат ба шумо ҷавоб. Суарес аллакай дуюм бозии пурраи худро мегузаронад ва бовар кунед,
на он қадар ҳунарнамоӣ соз ва ӯро дар 5 дақиқаи охир иваз мекунам бар ивази Брейтвети тару тоза ва ин хандаовар аст дар ҳақиқатан. баъд алами хел корҳо рух медиҳанд. фарқ надорад ту ба даста киро меёрӣ, Мартинес ё ин ки Абамаянгро. дар Барселона рақобат нест ва то он вақте ки Суарес дар инҷост дилхоҳ ҳамлагари харидашуда скамейкаро гарм мекунад ва фарқ надорад Луис дар формаи беҳтарини худ қарор дорад ё ин ки не, ӯ ҳамеша бозӣ хоҳад кард. Мо бисёртар такрор мекунам ки Фатиҳ хело футболбози боистеъдод ва ҷавон аст, лекин ман дина шаб инро надидам. Ман танҳо дидам ки бозингари ҷавон ба майдон баромада бозиро ба уҳдаи худ гирифт. ӯ дар он ҷо ба монанди кӯдаке набуд ки ба ӯ камтарак вақт доданд ки бо мардакҳои калон бозӣ кунад. Не, баръакс, ба монанди бозингари бо таҷриба баромада ба дигар бозингарон нишон дод ки чӣ хел бояд онҳо бозӣ кунанд. аз рости ман аз бозии ӯ дар ҳайрат мондам ва намехоҳам чашм кунам. ва акнун ман мефаҳмам ки барои чӣ Валверда ӯро дам ба дам таъриф мекард. ин суханҳо низ ба пучам тааллуқ дорад. Рики майдаҳак ба майдон даромада нишон медиҳад ки чӣ хел дуруст бояд рақибро прессинговат кунӣ ва бо бучаҳои гугирдмонанди худ дар ҳолатҳои мушкил метавонад аз рақиб гурезад. ва бале, мо голро фаромӯш кардем, ягона голе ки дар ин бозӣ зада шудааст. ба назар мерасад ки Иван дар вақти карантин якчи машқ кардааст, мумкин ҳатто бо Брейтвейт. агар не боз чӣ гуна бозии беҳтарини ӯро шарҳ диҳем. худ ҳамларо сар кард ва баъди гузариши Месси тӯбро гирифта гол зад. браво Иван, браво. ҳозир ман ба шумо баҳои футболбозонро нишон медиҳам ва шумо бозингари беҳтарини ин бозиро интихоб карда дар комментария нависед. биёед ҳамаи инро кӯтоҳона ҷамъбаст мекунем. Марк Андре Тер Штеген боз гол сар надод. ин панҷум пай ҳам бозии ӯ мебошад ки гол сар намедиҳад. рекорди шахсии ӯ ва ин беҳтарин аст. бале, мо гол намезанем, яъне голи бисёр, лекин голам сар намедиҳем. Лионел Месси имрӯз зодрӯз дорад ва мо ӯро бо ин рӯзи хурсандӣ табрик мегӯем. Легендаи даста аллаке 33 сола шуд. афсӯс ки ӯ ба худ дар ин бозӣ тӯҳфа карда натавонист. агар як гол мезад, то дар карьераи худ ӯ метавонист голҳои худро ба 700 баробар кунад. лекин ӯ тавонист бо паси голии худ ба даста 3 хол тӯҳфа кунад ва ӯ дар ин бозӣ ба даста хело ёрдам расонд. ва бале, ногуфта намонад ки Барселона боз ба ҷои якум баромад дар ҷадвали холҳои Ла Лига. ин муваққатӣ аст ё ин ки не, бозии ояндаи Реал инро нишон медиҳад ва ҳамаи чиз аз дастаи мадридӣ вобастагӣ мекунад. Сетьен гуфта буд ки дар ҳамаи бозиҳо ғолиб баромадан номумкин аст, аммо дина шаб ӯ аз хонони худ даст кашид ва гуфт ки бояд дар ҳамаи бозиҳо ҳатман ғолиб бароем ва бо ин чиз ман бо ӯ розӣ ҳастам. дӯстон, ба ҳамин тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТГ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.